ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Аз ҳузури шумо шод ҳастам, бо мо ҳастед ва пайваста видеоҳои моро тамошо мекунед. дӯстони азиз, дар имрӯзаи видео чӣ хеле ки мебинед, анамихе пардаҳои хушрӯва хостум ба шумо нишон дидем, пардаҳои тайёра ва ин лаҳзае ки дар бораи пардаҳо ҳастай, ин видеора ман аз Корвон Сити вайш подвалаш ба навор гирифтагиям. Анами Корвон Сити да дӯстони азиз, ами бинои Корвон Сити да ҷои пардаҳо якум этаж не подвал шай хеле зиёдай ҷои анамихе пардаҳо, чанд дукон ба фурӯши пардаҳои туркию дигар машғул ҳастанд, ки бо касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед метавонед омада аз наздик бинед ки чӣ қадар интихоби васеъ доранд. яна бинед держателои ҳар хела, фасонашонам ҳар хела. ин пардаҳои тайёре ки ман нав нишон додам дӯстони азиз, ино ваян тайёр намефурӯшанд. ҳамхе шумо худтон метавонед ки гирифта интихоб карда, комбинировать карда харидорӣ кунед. яъне ки анамун пардаҳое ки буд ҳаваё мисол 40 сомонан, аз 40 сомон сар меша турошон, нархошон то 160-170 сомона. иҷада бинед, ино барои карнизан ози аз берун нишон метиҳам. ина марҳамат бинед, анам ино аз болои карниз меёя. ино 1 метрш 140 сом, 150 сом ам хали будай нархошон. хулос ки аз 140 сомон 1 метри ами сар мешава. и дар болои карниз меёя. баъд аз так парда вақте вай мекунӣ, оромети парда кати бисёрам хушрӯ метова. як аксессуар даи бинед королевский. дӯстони азиз, ин видеое ки ман ози ба навор гирифтам, анаи дар бораи наи куртаҳо, ялакай бо куртаҳои сетичнашид аз тарафи Корвон Сити дуюм ряд ба навор гирифтаистам. касое ки мехоҳанд омада мустақилона харидорӣ кунанд, на марҳамат тамошо кунед. ино даставка доранд. анами сетичниҳое ки бисёрам хушрӯ, нигинчаҳошон оригинал 300 сомон, 350 сомон як либосаш мешава. ина бинед, ана инам дошт 350 сомон. кадомаш ки вишивкаш бисёр аю нигинча дорад, ино 350 сомон. а кадомаш ки мисол вишивкаш камай, як либосаш 300 сомон. набинед чӣ хел рангуш ҳаст, ҳар хела лавдоманияй поёнша бинед. бисёрам рангои хушрӯ, баъд ваёшонам хушрӯ бинед, вишивкаҳошон хушрӯвай. ина аз поён ман хостум ба навор гирем ки шумо бинед. ана ина муддо ҳастай. инош боша дӯстони азиз 280 либосаш. агар хоҳед аз ино метавонед харидорӣ кунед. ино аллакай куртавориянд, чӣ хеле ки фаҳмидед. баъд ҳаст ана ина муддо 350. як чизи дигар дӯстони азиз ки нав чӣ хеле ки дидед дар аввали видео, ман пардаҳоро ба шумо нишон додам. бисёр ҳам пардаҳои хушрӯ буданд, вале афсӯс ки ҳамхе иҷозат нашид ки ман пурра ба навор гирам. ва дар видеои оянда кӯшиш мекунам ки аз Корвон Сити неву аз дигар ҷо ба навор гирам. баъд шумо худтон метавонед ки анам хел аз рӯи ҳамин дида парда тайёр кунед. яъне ки кадомуш ба кадомуш якҷоя карда, ами абои хонатона дида ранги маъқулитона интихоб кунед ва анами пардаҳоро харидорӣ намоед. хулоса ки дар видеои оянда кӯшиш мекунам ки пардаҳоро ба навор гирам. ина иҷа боша, иё ҳамаш куртавории сетичный, бисёрам хушрӯ материалошон. чӣ хеле ки гуфтам 300 сомон, 350 сомон як либосаш ҳамроҳи чихолаш. ози ман рақамҳои ватсап ман мемонам. касое ки мехоҳанд аминоро дархост кунанд, метавонанд ки заказ кунед. мо ба Русия ва ба дигар давлатҳо равон мекунем. ина бинед, барои арӯсако бисёр хушрӯ
ё ин ки барои тӯю маърака агар харидорӣ кардан хоҳед, ана тамошо карда интихоб кунед. касое ки дур аз ватан ҳастед ва мехоҳед ки аз анамин куртоҳо харидорӣ кунед, метавонед ҳамин суратҳошро равон кунед ба наздиконтон, ба хешу таборотон ва онҳо барои шумо харидорӣ мекунанд аз тарафи Корвон-Сити дуюм Риад. ана бинед ҷачиха бисёран. ози ма бо дубайскиёшам нишон метиҳам ва ё қиматтаракан вале беҳад хушруванд ва ёям ина марҳамат. чизи дигаре ки ҳози бисёртар мепурсанд анамин мокри балхай. видеои пешинада ма ба навор гирифта будам вале боз пурсидан ки дигар ангушам нишон чиед. ина бинед анамино мокри балхан 300 сомонӣ як либосаш. бисёр рангои хушрӯ доранд. инаи оригиналаш рангошон хушрӯвай ва худшонам ҳангоме ки курта мекунед аҷоиб меоя ҳамин намуд курто, ҳамин намуд материал. мокри балх ном дора. ин ранги однотонный вале хеле материалш сахтаки хушрӯвай. ина ино боша дӯстони азиз сетишноиҳои дубайскӣ. ҳамашонам хеле нигиназадагиай муҳразадагиай касое ки мехоҳанам хеле харидорӣ кунанд марҳамат ин намудоям ҳаст ва доставка доранд. ин намудо дӯстони азиз як вайш як либосаш ҳамроҳи чихолаш 900 сомон. ина кабуча гуфтам як бор аз пеш нишон тим шумода. сеточняю анаи ҷои гулоша бинед бархтай бархти тоза дубайскӣ. анаи рангшам ҳаст. агар нав аҳамият дода бошед аз ҳамин намуди 900 сомона навма 350 сомонарам нишон додам. сеточни ваям ҳамида монандай дӯстони азиз. хоҳед аз вай харидорӣ кунед 350 сомона, хоҳед аз анаи 900 сомона. боқӣ интихоб дар дасти шумо дӯстони азиз. иш боша кори дастия ямам хе нархш 900 сомонай ҳамроҳи вайш чихолаш. бисёр ваёи хушрӯ, моделҳои хушрӯ. якчанд подписчики ки мо нависта буданд ба ма ки ҳамин чизоро ба навор гиред. мо аз ватан дур ҳастем ва мехоҳем тавассути анамин видеои шумо интихоб кунем ки то ин ки рафта наздиконамон ҳамин чизоро ба мо дарёфт карда харидорӣ кунанд. барои аввал ман хостум ҳамин якчанд намуд ҳамин либосҳои аросиро нишон диҳам. набинед ино ҳамаш дубайскӣ. иам дар анамо дуюм Риади тарафи Корвон-Ситида қарор доранд. тарафи Корвон-Сити чӣ хеле ки медонед тарафи обтовия дӯстони азиз. тамошобинони азиз имрӯза видеои мо кӯтоҳтаракай и чанд рӯза видеое ки камак буд ҳаваёро гирифта ман як ҷо карда пешниҳод кардам. рости баъд аз соли нав ман бозор нарафтам, корам баромадагӣ набудам. барои ҳавай канал бе видео намона гуфта ҳанавай видеое ки будан дар телефон як 4-5 рӯз пеш ба навор гирифтагӣ ма якҷоя карда пешниҳоди шумо гардондум. умедворам ки камакакам боша лаҳзаи шуморо лаҳзаҳакам бошад шуморо табтона хуш кардам. хулас сарбаланду хонаобод бошед ва видеоҳои ояндаи моро интизор бошед. албатта ки ман ба шумо беҳтариноша кӯшиш мекунам пешниҳод гардонам. хайр дӯстони азиз.